Ассалому алайкум, ҷамоат, подписчик. Хай, тамед хуб муфаҳмед. Мо ном Руслан Хоҷаназаров Руслан. Ар мо интернет, ар ТикТок, ар Инстаграм, ар Ютуб, ар Фейсбук, короче, мо ном Руслан Хик. Мурфана мардум навишт: «Руслан, ту блогери, мо ки чиз дар кор?» Короче, мардум фукто намекиштад, ҳар чиз аз ту лев несерьёзный ат, мошенник ат, ҳар чиз леви нитор чиз дар кор. Оз и гап тамарлем маш мардум никогда хоҳиш накиштиде. Ну, аз фук налевмад и лав ҳар чайса хозандагир, ҳар чиза добиться кишт. Маш илавин лапав қайт аз қайти дизга кинам. Уз тамар и гап левам мам зиндагианд сар бузург якум Худованд, аз Худованд салевен, салевен. Уз фук вақт пеши Худованд рост веям якум. Дуюм, уз дизга гап тамарлем: аз худудат нан бебаракат масавам. Салевен, аз худудат нанат бебаракат сотхо тайёр оқадисот. Омин. Ҳарчанд хозандагиар добиться секини, ҳарчай ҳар чиз кини тайёр ту кор хар дарех. Самое главное, аз худудат нан бебаракат одам бояд мосид. Мам зиндагии мурд ширинтарин, бузургтарин мудудат нан. Пулта верей, жента верей, ҳар чизага верей, дудат нан ту ачаф наверей. Мам зиндагият вугата марлем верудар яхзанен, подписчикен, ҳар чиз хо зиндагир добиться цекини, никогда ику пюнда де анҷув деки де пюнти тейт, никогда тарзебу матиет. И уже тама мечта, и уже тама выбор забу мате. Самое главное, хор пул кор ке, хор дудат нан кормить ке. Лак ҳарчанд кор пул кор секине, хоб пакета қади цасафоне то дудат нан тар то пакета начос тарто нозато вифқиш фук вақт сер кине. Лак то дудат нан пича нуждаться макешт. Хуш сейдузам мондиаст фарзанд дизга, хоб фарзандам дизга тарбият чуч. Так что як дизга гап хикор ханам шид вритве ям гап амранги ки баъзе халқи шанан ки Руслан, блогерӣ мацарид, блогерӣ чиз дар кор, мардим тави воранд, ҳар чиз тавоншанд, мошенник кандад, ҳар чиз канд. Оз илоҳигар сабр кан. Якум, оз бояд цахане ки женатаи Худованд, пеши Худованд оз ростам меям. Оз ҳар чизе гохам ара дунё оз хиҷоб берандам, ҳар кӯчаи ҳар чизе хиҷоб беранд. Дуюм, оз тат нанан бебаракат мовоцам. Оз бояд хи тат нанан бебаракат мовоцам. Кили вақт леза мери тат нан дежа дурмед. Кили вақт лецар оз амрангин аз и фарзанд имам ки намуна татат нанар. Ҳар чиз оз ярк царам, ҳар чиз оз зарабатывать царам, оз бояд татнани дидим. Якум очередь пули готам, кунди готам, юидгари готам, татнани хал негот. Кили вақт хал бояд татнани бебаракат мавост. Хай, куин ки чиз мечтаться, чиз мақсад очкои ҳиш медараф цаканан. Гапи мардума гӯш кун, ба дили худ кор кун. Ти зиндагӣ, ти кусок хлеб, ту бояд айти терпеть. Мардум лацар шанд, шак гапа мардум шанд, баф гапа мардум шанд. Тухум бекор саворат хана ки яви бекора мифтахир кор гап чиксе дих зиндагӣ добиться цар хана ки э яви машини мардум пулид ам ямракан, ам ятракан. Так что очкои ҳиш медараф. О сабр канам ки хтатнани кил вақт дидигаф хтатнани бебаракат мовоцаф. Самое главное, дальше больше куштар удачи, фукар удачи чесед хо дидим фати дасти мавлои замон. Ҳар яке сабхона вода омед. Кили вақт летар фармонбардор мен кили вақт. И вритимен, и шиим, и ҷамоатамен. Омин.